Аванда салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем бародаро дар бораи палачо. Палач яъне ки бисёриҳо шумо медонед ки одаме ҳастад, шахсе ҳастад ки одами гуноҳкардагира мекиша, короче калаша айтанаш ҷидо мекунад. Агар ки уда мувофиқи гуноҳи ӯ ҳамин хел наказани додагӣ бошанд. Шумо дар мумкинози интересни бутоване ки бародар то замони ҳозираи морам ҳастад дар ҷое ки ҳамин хел кор ҳаст, вуҷуд дорад. Ва палач дар ӯ вақт одамо худшон интихоб намекардани касба. Увора маҷбурӣ ба ин кор мемондан ва бисёри одамо чӣ хел бигӯм касби падарӣ, касби бобоӣ бигем меросӣ мемондагшон ҳамин кор ӯода. Ин хел тема мешавад бародарози дар ин видео, яъне ки ҳама чизоша ай вақти гузашта то ҳозира бисёр фактое ки мумкин бисёри шумо намедонистед дар бораи палачо дар ин видео мефаҳмем. Не хай ма мефаҳмам бародаро ки ҳозир мо дар бораи корои даҳшатноки ки гап задастем ки коро дар таърих буд. Не ки ҳозир дар ин асри мо видео баромадае ки ба яйца дор кашидан. Кчхел. Чи? Это невозможно. Интересно, бародаро, агар интерес набоша, бародаро, ссылка ҳамин видео дар описании ин видео закрепит кардага ва ин канала мумкин бисёри шумо бишносед. Советую барои просмотр бародаро ва дастгирӣ кунед. Тамошо мекунем видеоро. Ва бародаро пеш аз видеоро тамошо кардан ссылка ки дар комментарияи видео закрепит кардага шумо метавонед ки ба ёрдами ссылка гузашта дар бурди ҷангор бозингаро сумкор кунед ва асобина фаромӯш накунед бародаро промокода ки шумо метавонед ба ин промокод бонус ба даст биёред ки бо ин бонус ҳам метавонед бозӣ кунед. Ссылка ва промокод дар комментария закрепит шудагиаст. Да ты заебал. рафтем ва чӣ хеле ки гуфтем бародаро ин кора интихоб намекардан одамо ӯро маҷбурӣ мемондан ё ки ода наследствени мешид, мисол меросӣ. Ва одамоеро ки маҷбур мекардан ки буд асобина ин хел одамо ғуломо метонистанд бошанд, яъне ки ҳамин корда гираншон ва метонистанд ҳолатое буд ки одамое ки мисол наказани гирифтагиянд ки бояд казни чон кунанд ва баъзе ҳолатода мисол қатъиён договориться мекардан ки биё лучше ту палач мешай, мо туро озод мекунем аз ҳамин гуноҳот. Ҳамаро падрият не, агар ҳамаро хай падрият озод мекардан, ҳама палач мешид, ну мешид ҳамин хел ҳолатое ки ӯро предлагат мекардан. Яъне ки уже фаҳмидем ки буданд палачо. Нет. Агар ки дар оила падар палач боша, обязательно ки писари ӯ палач мешавад. Чё, ебанутый что? Ва ҳатто ҳамсари ӯра, яъне ки зани ӯра аз оилае мегиранд ки падари ӯ палачай ё ин ки қаврканай. Короче, вес семья, вес авлод одаморо янимакун мешаванда. Не надо так. Иш калашат мегира, уш мебара, гуруш мекунад. Ва чӣ хеле ки гуфтем оилаеда ки падар палачай, писаршам палач мешава, яъне ки меросӣ мерава ва ҳолате мешава ки агар ки палач бебисол боша, мисол бегудак боша ё ки бебача боша, дар ин ҳолат чӣ кор мекунад? Яъне ки вақте ки ӯ пир мешава, ӯ обязан буд ки дар ҷои худаш як одама биёва мона. Баъд брава. Ва палач яъне ки наметонист бародаро чӣ хеле ки бигем ки худшонам вибр намекардан ва худшонам наметонистанд ки аз ин кор даст кашанд. Яъне ки ин коре буд ки дар тамоми ҳаёт бо одам мемонд ва палачо бо ба худшон чӣ хел гум урвин доштанд. Будак палачои мисол оддӣ, буданд палачое ки слишком профессионаланд, ӯ палачое ки мисол слишком профессионали баданд, кори ӯро бо хубтар платит карда мешид. Чӣ хеле ки гуфтем кори ӯро хуб қадр мекардан ва оилӣ ки калон доштанд, ҳамин хотир ин хел одамо, ин хел палачо бой мешиданд. Естественно, ин хел одамо халқи оддӣ метарсанд барое ки ҳам палачай пад вообще страх надора, ҳам бояй. Пиздец. Бисёр ҳолатода ин хел палачои мисол профессионала дигар давлатҳо файрод мекардан барои аз тан ҷудо кардани сарои махсус преступникоеро ки мисол хай преступникои чӣ хел бигӯм государственни преступникои ки ягон преступникои калонанд барои куштани ҳамо файрод мекардан. Яъне тасаввур кунед бародаро сара тан ҷудо кардан бо профессионализм ё ки непрофессионализм дошта. Яъне ки дар в чём заключается профессионализми ё яъне ки дар айчи вобастагӣ мекунад. Профессионалош ҳамин қадари ҳамин хел буданд ки анатомияи одама хубтар медонистанд то ҳамун дараҷаеро ки медико наметонистанд. Ба чӣ хотир ки бале дар ӯ вақт доступ медико дар трупи одам надоштанд, а ё доштанд, ҳақ доштанд ки биомӯзанд трупа ва худшон мебурданд. Асобина алоҳида ҷо буд ки хел одамоеро ки мисол казм кардагиянд, киштагиянд, ӯро дар қабристон алоҳида ҷода ҷо мекарданд ва буд ҳолатое ки мақсад медико бо ай палачо мехариданд трупа барои омӯхтан. Яъне ки бигем ё аз медикода, аз духтурода бо хубтар мефаҳмиданд анатомияи одама. Фақат разницашон ай духтуро ҳам қадар ки духтуро анатомияро барои ӯ меомӯзанд ки одама наҷот диҳанд, ай паҳто мекишанд. Бародаро хотиррасон кунам ки дар канали мо конкурс гузаштаестай ва дар ин конкурс 86 та призай. Ҷои якм як хонага, 2 та сечкаи дига, 2 та Opel, 1 та Nexia, 50 дона телефон, 30 дона телевизор. Одаме ки аз ҳама
билет бисёр мегирад, телефони Samsung Galaxy S20 ё ин ки суми ӯ яъне 100,000 рубл туҳфа карда мешавад. Чиқдр шумо дар ин конкурс метавонед ки иштирок кунед. Номерои карта ва WhatsApp бардор дар рӯи экрани шумо ҳастад. Як билет 700 рубл нарх дорад. Дар ҳамин карта суми билетонро мегзаронед, чанд билете ки мехоҳед гирифтан сумашро мегзаронед ва чекша қатъи ному фамилия ва номери телефонтон дар номерои WhatsApp роӣ мекунед. Аз он тараф билета дар шумо роӣ мекунанд. Общи 3800 билета бардор ҳаракат кунед. Бале бардор вақте ки мо палач мегем, мисол дар сари мо ози дар шумо фикротно нависен ки дар сари шумо чӣ хел намуди одам метова. Бале одами бузбалаи качоки ранг мане хай бузбала карочи ва албатта ки дар сари ягон чиз кашидагиай ҷои чишмош бридаги ҳуй кадагиай. Но не бародаро, на ҳама вақт и хел буд. То асосан тоест ки и хел чишидаги набуд, қонун набуд ки палач именно бояд рӯшон маҳкам кунад, рӯшон ҳуй буд. Танҳо дар ҳамон ҳолати маҳкам мекардан рӯшона ки агар ки гунаҳгориро ки мекуша аз табақҳои баланд болоияй, мисол одамои сериознитарай карочи агар ҳам хел мебуд баъд ё рӯшона маҳкам мекардан. Но мож тарси худшона ки одамои ӯ бо ира взаимно накунам хеле. Ва як факт дига ки баъди ки одама мекуштани палачо либосои ӯро мегирифтан. Ҳамин хотир палач аккуратнатар мекушт ки либосоша прихун накунад. Фикр кунед, бечора мурдастай, и аккуратно мекушад на барои оне ки ӯ хай кам дард биёвад ки тез бумрани либосоро ҷазир накунад карочи. Дар ҳамон вақта ман фикри худша мекардам. Дар асрои миёна басанда буд ки дар тирезаи хонаи палач перчаткаи сиёҳа овезон кунӣ. И маънои ҳамонро дошт ки яъне ки палач мефаҳмед ки ҳамон одамда хизматрасонии палач дар кора ва асосан хонаҳои палачо аз хонаи дига одамо дуртар буд, наздикии мисол турмада бугем ва хонаҳошон ранги сирх дошт. Ва бале бародаро тобакунӣ церкв палачо ҳам мерафтанд, не ки ӯ бояд баъди халқи оддӣ мерафтанд. Дар бисёр ҳолатҳо бародаро палачо продуктаву дигар чизои лозимара бепул мегирифтанд. На барои оне ки ӯ пул надоштанд, не, просто савдогарон намехостанд ки пули ки ӯ ба воситаи хун ба даст овардагиянд бигиранд. Мувофиқи қонун палачо ҳуқуқ надоштанд ки дига кор кунанд, не ки бисёриёш мешид ҳамин ҳолате ки мехостанд дига кор кунанд. Палачо одамоеро ки куштагиянд, органои ҳамонро қоқ мекарданд, ҳар чиз тайёр мекарданд, мефурӯхтанд. Ва баъзе вақтҳо ӯ ҳамин хел абриядои барои ҷинбурорӣ мегзаронданд. Яъне ки чӣ ба именно палачое кора мекарданд, дар он вақт ҳисобида мешуд ки беса, яъне ки ҷина айтанаи одам баровардан мешава бо ёрдами физически дард расондан ҷисмонӣ, азоби ҷисмонӣ қатъӣ. Ва албатта ки барои азоби ҷисмонӣ расондан бераҳм будан қадхадид мекунад палач. Ва дар бисёр ҳолатҳо бародаро нигоҳубин мекардан палачо одамои лёгки поведения ва қатъӣ мисол хай бигем трасави кора карочи. Ва бародаро вуҷуд доштак занои палачо, яъне ки палачо танҳо мардак набуданд ва аз ҷиҳати бераҳмию хунсардӣ даже мардам мегзаронданд. Дар Россияи қадим бародаро палачоро интихоб мекардан аз гурӯҳи шикорчиё ва на ҳама ҳолат палач мерасид ва вақте ки намерасид ӯро аз дига ҷо даъват мекардан. Ам хеле видео бародаро фикр кардно дар комментария нависен, видеоро дастгирӣ кунен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.